Сайдаҳмад Ҷамолов аълочии маърифи ҷумҳурии Тоҷикистон ва устоди риштаи варзиш аз зумраи омӯзгороне ба ҳисоб меравад, ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ҷасорату мардонагӣ инчунин қадам гузоштан бар раванди ҷаҳонӣ муосир ҳидоят менамояд. Синфи 6 мехонам баҳошм аст, ки дар мактаби диҳаи 400 ки ҳоло вуҷуд надорад, дар синфи 6 рафта дар ҳамаҷо мусобиқа кардем дар волейбол, ҷои аввалро соҳиб шудем. аз ҳамонҷо маълими қузиев аз вилояти суғд дарс мегӯфт. аз ҳамонҷо омадем барои бозии хуб, барои рафтори хуб. ҳамон вақт дар мактаби мо 5 велосипеди варзишӣ буд. як велосипедша ба ман тӯҳфа кард барои бозии зебо. Сайдаҳмад Ҷамолов соли 1972 мактаби миёнаи рақами 3 деҳаи Зайрони ноҳияи Нурободро хатм намуда, соли 1979 то 1984 дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон таҳсил намудааст. пас аз хатми донишгоҳ ба зодгоҳаш баргашта, то имрӯз ба тарбияи насли наврас машғул аст. Мавсуф хушҳол аз он аст, ки шогирдонаш фаъолона дар чоравиниҳои варзишии ноҳиявию ҷумҳуриявӣ иштирок менамоянд. 48 сошӣ дар ин муассисаи таҳсилии миёнаи умумии рақами 3 деҳаи Зайрони ноҳияи Нуробод аз фанни тарбияи ҷисмонӣ дарс мегӯям. ман бисёр шогирдонро ба воя расонда, қариб 28 нафар шогирдони ман дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ таҳсилро давом дода ва тамом карда. ба насли наврас дарс мегӯям. ҳоло ҳам бошад, ман ба ҳамаи омӯзгорони ҷавоне, ки дар ҳамин ҷамоати ҳакимӣ шогирдони худ ё ки аз берун омада бошам, ёрии худро дариқ намедорам. ба ҳамаинҳо кӯмаки худро мерасонам. Сайдаҳмад Ҷамолов яке аз мураббиёни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3 буда, ҳамеша бо шогирдонаш машғулиятҳо мегузаронад. дар ҳама чорабиниҳои муассиса иштироки фаъолона дорад. номбурда шогирдони зиёдеро ба воя расондааст ва боварӣ дорем, ки минбаъд низ барои пешрафти Тоҷикистони азиз хизматҳои арзанда мекунад. имсол бо ташаббуси омӯзгор Ҷамолов дар ҷамоати деҳоти ҳакимӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор мусобиқаҳои варзишӣ гузаронида шуд, ки дар ин мусобиқа дастаи варзишгарони мактаби рақами 3 сазовори ҷои аввал гардиданд. Ҷамолов мегӯяд ба ҳайси устоди варзиш ва дорандаи чандин медалу нишонҳои ифтихорӣ пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки шогирдонаш мисли дигар ҷавонони далеру шуҷои ватан дар риштаи варзиш парчамбардор бошанд. Мавсуф 48 сол мешавад ба ҳайси омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ кору фаъолият намуда, дар ин муддат шогирдони зиёдеро тарбия намудааст, ки ҳоло аз обурӯву нуфузи зиёд бархурдоранд. ман Ҷамолов Умар, хонандаи синфи 6, 3 сол боз дар ин нави варзиш, яъне шоҳмот, таҳти роҳбарии омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ Ҷамолов Сайдаҳмад машқу тамрин намуда, нозикиҳои ин нави варзишро ба ман меомӯзонад. соли гузашта дар мусобиқаи ноҳия сазовори ҷои аввал ҷом ва мукофоти пулӣ гаштам. устоди соҳаи варзиш Сайдаҳмад дар ҳайати волейболбозони ноҳия соли 1979 дар мусобиқаи интихобии минтақавӣ дар ноҳияи Файзобод бо муваффақият ҳунарнамоӣ намуда, дар ҳудуди беш аз 10 ноҳия ҷои намоёнро дастаи онҳо соҳиб гаштааст. ман аз хурдӣ дар ин ҷо таҳсил кардам ва шоҳиди он ҳастам, ки устод Ҷамолов Сайдаҳмад барои насли наврас бениҳоят хизматҳои шаён карданд ва дар тамоми мусобиқаҳои варзишӣ варзишгарони ин мактаб бо сардории устод Ҷамолов сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. мо ҳамаи омӯзгорону хонандагон аз устод миннат дорем, ки чунин мусобиқаҳои варзишӣ ва майдончаҳои варзиширо ташкил карданду ҷавононро барои варзиш омода мекунад. ман Санам Омар Райҳона, толибаи синфи 8, чанд сол аст таҳти роҳбарии омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ Ҷамолов Сайдаҳмад бозии шашкаро машқ мекунам. нозикиҳои ин намуди варзишро аз мураббиямон Ҷамолов омӯхтаам. ин аст, ки ман дар озмунҳои дохили мактабӣ ва берун аз он ширкат намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардидаам. Ҷамолов дар он давра худро ба ҳайси яке аз бозингарони беҳтарин муаррифӣ намуда, дар фаъолияти кории чандин солаи хеш соҳиби 10 ҷом гардида, ҳамроҳи шогирдон дар намуди варзиши волейбол бо ифтихорномаву сипосномаҳои ноҳиявӣ қадрдонӣ гардидааст. варзишгарони муассисаи таҳсилоти миёнаи мо дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, зонавӣ ва дорихи мактаб иштирок намуда, шарафи мактабро баланд мебардоранд. соли гузашта фарзанди худам, хонандаи синфи 5, дар мусобиқаи шахматистони ноҳия дар байни 86 муассиса иштирок намуда, сазовори ҷои аввал ва ҷом гаштад, ки ин ифтихори мактаби мо мебошад. ин сол бошад хонандаи синфи 9 Хайёми Сайдаҳмад
ба гирифтани ҷои сеюм дар шахмат мушарраф гардид. аз соҳаи волейбол бошад, имсол хонандагони мактаби мо дар ҷамоати дуати ҳакимӣ мусобиқаи волейбол байни ҳамаи мактабҳо шуда гузашт. мактаби мо дар ҳамаи мусобиқа ғолиб баромада соҳиби ҷом гашт, ки ин шарафи мо аст. имсол дар муассисаи мо ҷашни наврӯз мусобиқаи ноҳиявии волейбол шуда гузашт, ки ҳамин мактабачагони мо ё вазифагарони муассисаи мо дар ин мусобиқа иштирок карда сазовори ҷои дуюм гаштанд. ҳама ин дастгирдиҳои асосгарии сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат мебошад, чуноне ки қайд кардааст дар паёми худ дар соли 1991 дар ҷумҳурӣ асосан 10 000 муассисаҳои варзишӣ амал мекард. дар давраи истиқлолият ки ҳоло 2021 аст, ҳозир ин шумора ба 10220 шумора рафтааст, ки ҳама ин варзишгарон, ҳама ин майдонҳои варзишӣ ба ҷавонон дар он машқ тамрин карда хизмат мекунад. фарзандони Саидаҳмад Ҷамолов низ давомдиҳандаи кори падар буда ба варзиш шавқу завқи беандоза зоҳир менамоянд. соли 2019 хонандаи синфи панҷуми мактаби рақами 3 деҳаи Зайрони ноҳияи Нуробод Умарҷон Ҷамолов, ки писари хурдии устод Саидаҳмад аст, дар ноҳия аз намуди бозии шоҳмот ҷои якумро ишғол намуд. писари дигараш хонандаи синфи нуҳум Хаём Ҷамолов дар мусобиқаи ноҳиявии шоҳмот сазовори ҷои сеюм гардидааст. асосан дар ҷойҳои мо ҳамин намудҳои варзишҳои миллӣ рушд тараққӣ кардааст. масалан банкашӣ, пойгаи асдавонӣ, гӯштингирӣ, капкабозӣ, ламкабозӣ, дастхобонӣ, банкашӣ, ҳамино бисёр рушд доранд. ино ҳастан дар вақтҳои наврӯзиҳо ва ҷашнҳо гузаронида мешавад. шарафи мактаби моро варзишгарони беҳтарине, ки дар ноҳияву ҷумҳурӣ иштирок мекунанд, баланд мебардорад. ман худам дар ҷавониам соли 1979 дар мусобиқаи волейболи ноҳияҳои тобеи марказ, ки қариб 15-16 ноҳия иштирок мекард, бозӣ карда дар ноҳияи Файзобод соҳиби ҷои сеюм дар ноҳияҳои марказ гаштем, ки ин шарафи ноҳияи Нуробод буд. ҳоло ҳам бо сину сол рафтагиам, дар давраи нафақа баромадан, ман ба халқи худ хизмат мекунам. ба тамоми варзишгарон, ба тамоми омӯзгорони ҷавон ёрии худро дариғ намедорам. ман ҳамчун роҳбари методии дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ҳамин ҷамоати дуати ҳаким мебошам. ман ҳамчун омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ орзу дорам, ки ҳамин шогирдони ман варзишгорони муассисаи таҳсилоти миёнии рақами 3 деҳаи Лайёни ноҳияи Нуробод ба дараҷаи рушд кунад, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ баромад намуда шарафи миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошад, парчами онро нурафшонӣ кунанд. муаллим аст, ки пешрафт ва комёбии шогирдонаш мудом ифтихор менамояд. устод Саидаҳмад Ҷамолов айни ҳол дар нафақа буда доимо дар ҳама мусобиқаҳои варзишӣ шогирдонро маслиҳату роҳнамоӣ ва қуввату нерӯ мебахшад. ба устод сарбаландию тансиҳатӣ хоҳонем.